салом алейкум дӯстон. дар ҳолате ки баъзои платни ин хеле зашифровани канал мега, я хелеш закодировани канал мега. бародаро, мо аз куҷо фаҳмем ки симкарта кор накарда истодааст ё ин ки прошивка кор накарда истодааст? мо дар ин ҳолат чӣ кор мекунем? ҳозир мо ба шумо нишон медиҳам. симкарта кор накарда истодааст ё ин ки пакет. бародаро, ҳозир мо меню медурем. аввал чо мекунем? мерем симкартара хабар мегирем, медурем сетиви плата, конфигурацияда медурем, GPS мундагиай конфигурация медурем. дар ҳолате ки ими IP-ҳои тор набошад, бародаро, ина IP-ҳо кор накарда истодааст, дар мо ҳолат мо медонем ки симкарта кор накардааст. мо чӣ кор мекунем? мо ини кабутакайку кабутаки дар инҷай кабутака як бор клик мекунем, меҷиқемаш, please wait мега. Network connecting success. вақте network connecting success гуфт, унҷа IP-ҳо мебурояд, IP-ҳои тор. вақте ки ҳами ду IP тор я IP тах гирун шавад, дар ҳамин ҳолат значит shut down кабутак ҳаст, дар ҳамин ҳолат кор кард.